ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, баромад шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аз куҷо мо дар хона рӯй кардем, мо аз куҷо квартира, чизе ки қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хуб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухта, шаҳри Турсунзода, аз территорияи Норак дӯстони азиз ҳастанд. Ва ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд. Нархҳо сар мешаванд аз 55-50 ҳазор ҳамин хел то нархҳои болора ҳастанд. Навора барои ҳамин бо диққат тамошо кунед. Бозам мегӯям, шахсоне ки мисол хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан доред, хона ки реклама кардан, дар рақами WhatsApp мо муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, курси имза бошад 113 сомону 50 дирам. Лайвкора дӯстони азиз пешаи навора тамошо кардан занед, баъд мегзарем ба навори хонаи фурӯшӣ марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, пеши бозори Ховарон. Дӯстони азиз, 4 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 2 хона кардагӣ ҳастад, ки барои зиндагӣ мешавад. ҳам ошхона, баня, кухни шаҳр. Дӯстони азиз, ҳамаш кардагӣ ҳастад бо ремонтош кардӣ. Боз як 20 дарахтони мевадиҳанда дорад, чойлуби ангур 3 намуд дӯстони азиз дорад. Гирди хона маҳкам ҳастад, дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳама чизи лозимӣ ҳастад. Ҷои хонакӣ дорад. Бо хоҳем ки ягон хона дига хел кардан проект, ҷои хонакӣ бо дорад. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин, 2 хона барои зиндагӣ дорад, бо мақсад ки ошхона, баня, кухни, дигар чои лозимӣ, дарахтони мевадиҳанда дорад. Инчунин чойлуби ангурам ҳастад. ҳамин хел суратҳо пешкаш шудагиаст. Дастросшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ, ки нархи хона боз мегӯяд муомилаам мешавад, муомилаи хуб дорад. Якумаш рақамҳои тисел дастӣ, ахираш 54 рақамҳо кор мекард. дӯстони азиз, ин рақам бо дуюмаш рақамҳои Россия, ин рақамҳода WhatsApp дорам 57, рақами Тоҷикистон WhatsApp ҳаста, идам WhatsApp ҳаста. ҳардуш кор мекард, рақамҳои 58 WhatsApp ҳаста. шахсоне ки мегӯяд мехаранд, биён хонара аз пеш бинанд, ҷоша маъқул кардан, бо мақсад ки ай нархи гуфтаашон савдо муомила дорад. Адресша бо як бор дига мегӯем, баъд ба навори дига мегузарем. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши бозори Ховарон. дӯстони азиз, яъне ки Ховаронда ҷош ҷои нағз будааст. Замин 4 сотиқ замин. дӯстони азиз, чанд қадам маълумоте ки фаҳмидем ба шумо пешкаш кардем. шахсоне ки мехаред, бо занг занӣ маълумоти пурраниқша худтон гиред. Мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, байни чораҳии Файзобод, пеши балинсаҳода. дӯстони азиз, сехонага квартира ҳастад, ки дар 7 мошина қарор дорад, 73 квадратни метр. Сехонага квартира дар 7 мошина, 73 квадратни метр. дӯстони азиз, квартира шикатурш кардагӣ ҳастад, мақсад ки стяжкаи полшам кардагӣ ҳастад, кори электрикишам кардагӣ ҳастад ва дигар ранг бошад, дигаша худтон ба дилтон мекунед. Квартира доми нав ҳастад, уже одамо ремонт карда зиндагӣ кардастанд. доми нав, лифт дорад. дӯстони азиз, метавонед ки шумо мақсад ки ремонт кунед, зиндагӣ кунед. трезош мега отдельный дӯстони азиз. Трезаи кухня мега тарафи берун нигоҳ мекунад, мега баня, туалет ҳамаш мега отдельный. Инчунин лифтам дорад. Хоб, дӯстони азиз, квартира дастросшона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. ина видеои дурни квартира аст. хай доми нав аст, берун римон дорад. дӯстони азиз, дома сураташ нестае. хоб, бо диққат тамошо кунед. ҳуҷҷатҳои квартира мегӯяд шошам ҳастад ва инчунин канализатсияи шаҳриам мегӯяд. дӯстони азиз, дорад бо тагда мегӯяд, подвал мегӯяд дорад, яъне ки кладовка мегӯяд 6 квадрат, яъне ки тагда. бо инчунин сехонага квартира 350 нархи квартира аст, бо муомилаи хуби дӯстони азиз доштааст. Якумаш рақамҳои мегафон дастӣ кор мекунад 52 ва дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 50, инашда WhatsApp дорам. шахсоне ки мехаред, занг занед, маълумоти пурраниқша аз рақамашон гиред. марамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, дар ҷамоати Сатто Раҷабов дагад. дӯстони азиз, яъне ки Бештепа. ҳамин хел маълумотҳо ҳастад. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад, ки ошхона, баня, кухни,
дарахтони мевадиҳанда дигар чой лозимӣ дорад. Ошхона отдельный, ванна отдельный дӯстони азиз, дарахтони мевадиҳанда ва дигар чой лозимӣ дорад ва 7 сотиқи дигар замин хонаҳо ремонта доранд. 4 дар хона, кухни баня дигар чош баробар астаи. Ай хона ремонтош кардагӣ аст, дидестен дар навор. Шуд. Мегӯяд дастгирҳошона фурӯхта мешавад бо нархи 500 000 сомонӣ. нархи хонара мондия бо мақсад ки муомила доштаи. Дар шаҳри Турсузода, ҷамоати деҳоти Сато Раҷабов, яъне ки банои пештараш Бештепа. дӯстони азиз, нами рақамҳои дастӣ мегафоншона ва рақамҳои ватсапшона шахсоне ки мехарем занг занем, маълумотои пурра аниқша аз соҳибшон гирем. шахсоне ки ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания хоҳем ки реклама кардан, марамат сурат маълумотшо дар рақамҳои болобуда 2020 ватсап, имо, телеграм аст, роикунем мо рекламада мемонем. Лайкора дӯстони азиз занем ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши корвон, пушти мағозаи 7 Ахтарлаби роҳда. Квартира бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. Духонага квартира дӯстони азиз дар дуюм мошина қарор дорад, 60 квадрати метр. Боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, кондитсионер дӯстони азиз. Хоб холинҳош мегӯяд меистад, телевизор меистад, шифонер, стиральная машина, духовка, микроволновка, яъне ки ҳамин бо чизое ки гуфтан, бо ҳама чизаш яъне ки фурӯхта мешавад. Квартира ремонтча мақсад ки суд астае. хоб дастгирҳошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дӯстони азиз доштае. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши корвон, пушти мағозаи 7 Ахтар. дӯстони азиз, рафта бинед махлутон шид, мақсад арзон мекунед. рақамҳои соҳибшон ҳастад, мегафон, фақат барои харидори марамат занг занед. одамое ки дар ҳамин навори мо квартираи маҳқулӣ наёфта бошед, хонаи маҳқулӣ наёфта бошед, ё ягон чизи дигар, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, квартира дигар чиз лозим аст, нависед, мо дар видеои оянда пешкашон мекунем. шумо ҳам я лайка дӯстони азиз, дареқ я лайка, лайк бепул аст, занед ва навори моро дар рафиқотон падисаш кунед. фикрҳоятонро дар комментар нависед. шумо ки дастгирӣ кардед, мо видеои нав мақсад ки баъдаш мо тез говардан мегирем. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астаи дӯстон, ки хонаи нопурра, яъне ки сохтмони нопурра астаи бози фаҳмода метиҳем. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабод дӯстони азиз. ин хона проекти дуошона аст, ки дуэтажа проект астаи уже хай проектош нимуш кардагӣ аст. дестен дар навор ки сохтмони нопурра астаи ҳамин хел, яъне ки нопурра фурӯхта мешавад. 7 сотиқ замин аст дӯстони азиз, 5 дар хона проект кардагӣ астаи. документош мегӯяд 100% дӯстони азиз, хай дестен чӣ хел проектае ва нархаш ҳамагӣ 120 000 сомонӣ аст. боз мақсад ки муомила мешавад. аввал дӯстони азиз, бо диққат маълумот бошед, хонаам хел нопурра аст. ҳамин хел дар сурат чӣ хел ки дар навор дестед, дар сурат ҳамин хел сарсинида мегӯяд соҳибшон. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои поёмда занг занед. мақсад ки фаҳмода метиҳам. ин хона мегӯяд танҳо фурӯхта мешавад, алиш намешавад дӯстони азиз. хонаи нопурра, шаҳри Ҳисор, дар Уртабуз дае. дӯстони азиз, ҷоша ки нафаҳмида бошед шумо, метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраниқша бо худтон гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи Кирфи якумда дӯстон, яъне ки Кирфи якумда қарор доштае. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ аст дӯстони азиз, ки хоб дар мақсад ки дарахтои дӯстони азиз сояафкан дорад, мега соҳибшон. хоб қишлоқи навай дӯстони азиз мега соҳибшон, қишлоқи хуб равш мегӯяд асфалт астае. хоб инам хеле роҳи мошингард мегӯяд дорад. нархаш мегӯяд 130 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. нархи ҳамин хона 130 000 сомон дар шаҳри Бухтар, ай шаҳри Бухтар Дурун Хела, яъне ки Кирфи якумда. дӯстони азиз, оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои поёмда аст, мегафон занг занед, маълумотша гирем. агар шумо дар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон чизе ки барои фурӯшӣ, метавонед ки дар рақамҳои мо, дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед, мо рекламада мемонем. ва дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, занед муҳим аст ва навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар 14 микрорайонда.
духонага квартира ҳастае ки дар якум мошина қарор дорад 50 квадрати метре. Квартира бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад, бо чизи чорааш. Ремонтош ремонтои замонави дӯстони азиз, калидор, ошхона, баня, кухни, термиз, ай халадани дигар чиз дорад, ки бо чизи чорааш гуфтагӣ аст. Бухтон дӯстони азиз, мақсад ки маълумот шава бисед, мебел ва дигар чиз доштай, як бор дигар бо ҳамаша аниқада мегирем. Квартира хай мақсад ки ҷои созда мега соҳибшон 14 микрорайон. Хоб ремонтошон ремонтои хуб ва нархи квартира 430 000 сомон аст. Бо хай қайтишон нашуд чанқа арзон шудааша гап мезанем. ин аст рақамҳо ва видеои соҳибшон ахира 33 шахсони даки дар кор астаем марамат занг занем. ин ҳамин маълумот дигар маълумот ча соҳибшон ба телефон худашон мефаҳмонанд. марамат дӯстон аз бозам мегӯем ки агар ки дар ҳамин навори мо хонаи маъқули хона квартира ки наёфта бошен дар комментария нависед. мо гуфтагиҳои шумо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дӯстон ки хонаи коробка ҳастай сохтмон нопурра қарор дорад дар шаҳри Норакда дар ҷамоати деҳоти Хуршедобод, яъне ки номи пешинаш Далдахорон. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки коробка хона кардаги аст. як дар хона дӯстони азиз ҳоқати калидор ва дигар чизка временка дорад дӯстони азиз. нархаш ҳамагӣ 110 000 сомонӣ. шаҳри Норак дар ҷамоати Хуршедобод 110 000 сомон аст. хонаи временка кардаги аст ва 6 сотиқи дигар замин дорад. чанд қа ки маълумотҳои зиёдтӣ мехоҳем, чанд қа арзон мешавад, дар куҷои Хуршедобод, куҷо ай раён дур аст, нестем. ҳамин маълумото ки ба шумо дар кор бошад, ин рақамҳои соҳибшон ахира 43 дар ҳамин рақам занг мезанен, ай соҳибшон ҳамаша пурсида мегирем, чанд қа арзон мешавад, чӣ хел аст, чӣ хел нест, мепурсем. фақат дӯстони азиз, барои дастгирии мо лайкотона занед ва навори то охираш тамошо кунед, барои мо муҳим аст. чӣ хонае ки дар кор аст нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавсӣ 65 микрорайонда. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм мошина қарор дорад 49 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва ремонтои хуб дӯстони азиз. инчунин документош мегӯяд 100% ҳастай ва бо чизи чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад. документои квартира ҳастай ва квартира бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархи квартира 373 000 сомон. нархша ҳамихел соҳибшон худашон пешкаш кардагианд. нархи ҳамин квартира 373 бо мақсад ки муомила дорад. дӯстони азиз, 65 микрорайон квартира куҷоштай, чӣ хел ҳастай, кадом домай, чӣ хел ҳастай, инаша рақамҳошона фақат шумо занг мезанед, ба шумо фаҳмонда мекунанд. ва инчунин квартира танҳо бо пули нақд фурӯхта мешавад. вариантҳои алиши соҳибшон гуфтагӣ нест. барои ҳамин кадометон ки мехаред занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша худтон бо як гурга гирем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон, срочнаем қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт дар Гулбута. акун дӯстони азиз, Гулбута намедонам ноҳияи Фидавсӣ мешавад ки мисол Шомасо дигар ҷо маълумотша мегирен. опшин дар Гулбута гуфта пеши хонаи Саидчо Шамбол ҳам хел соҳибшон наистиянд. бохтон мондагиша пурсен як гурга аниқада. хоб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардаги аст. ин хонаҳои навсох нест, хай хонаҳои мақсад пештар аст, гирдиванаш маҳкам аст, дурунои хонара суратош нест. барои ҳамин худтон бо як бор дигар аниқ мегирем. хоб хай ҷош мега ҷои насб ва нархи хона ҳамагӣ 360 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. ошхона, баня, дигар чизи лозимӣ дорад. хоб бо гарожкор, битоношам мақсад хеле чизо рехтагӣ, якчанам дарахтони навниҳолам шундагӣ ҳастай. ин ҳамин рақамҳои соҳибшон аст. ахираш 8837 метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, маълумоти пурраша гирем. шахсоне ки кадоми хонаро ки маълумотша нафаҳмида бошен, ҳар як кадомаша бо ҳарфҳои зад номерои соҳибаш дар пои нависаги аст. занг занед, пурсида гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регар дар дуюм микрорайон, доми 176, квартираи 12. бо худтон маълумотатон аз мегирем. шаҳри Турсунзода, Регар, яъне ки дуюм микрорайонда. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар чорум мошина қарор дорад 64 квадрати метре. ремонтош замонаи зури бад, боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, кондитсионер, дигар чиҳои лозимӣ дорад. хай хона бо ҳамаи шартҳои зиндагӣ бо худтон қатъи соҳибшон занг занед, маълумоти пурра аниқша гирем.
нархи квартира мегӯяд 450 000 сомонӣ аст бо муомила савдош мегӯяд дар назди квартира аст. рафта аз пеш бинед махлутон шид қатъи чун гап мезанем. тоқа суми хоилаи варианти алишира нагуфтиянд. ин рақамҳои ҳисобшон аст мегафон ахираш 5472 дар ҳамин рақамҳо занг занед маълумотша гирем. лайк аз дӯстони азиз занед ва наворимро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12-ум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии заминии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати деҳоти Симиганҷ, деҳаи Одилида мегӯяд ҷойгир аст. сертификат, ҳуҷҷат мегӯяд ҳамаш мақсад ки иҷозатномаи чӣ сохтмон ҳама чиёш ҳастае. опшин временка дорад. 6 сотиқ замин маслуҳат дорад дӯстони азиз ки як хонача кардагӣ ҳастае. хоб гирди ба нашта одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. хай ки хонараша ба дили худтон мақсад ки месозем мегирен. агар махлутон набоша ином хоб адрес як бор дига мегӯям шаҳри ваҳдат, ҷамоати деҳоти Симиганҷ, деҳаи Одилида мегӯяд ҷойгир аст. ҳуҷҷат, сертификат дига чиё лизимаш ҳастае. хоб нархаш ҳамагӣ 56 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. нархи ҳамин 56 000 сомон аст боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобшон шахсоне ки мехарем маҳрама занг занед. касе ки хона, замин, квартираи фурӯш дорад хоҳад ки реклама кард дар WhatsApp реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо.